خشم یک حالت، یک احساسی بد است. وقتی که آن نیرومند می شود، وقتی که آن در وجود ما زیاد می شود، در بدن ما تغییرات به عمل می آید که این را اطرافیان احساس می کنند. اصلا یکی کم دیگر زیاد همین احساس را در زندگی خود دارد. اگر همین احساس به عادت تبدیل یابد چی می شود؟ و چرا ما عصبی می شویم؟ چه عامل‌های وجود دارد که باعث خشم و غضب ما می گردد؟ و چگونه باید خود را در حالت عصبانی اداره نماییم؟ این سوال‌ها ما را وادار کردند که این مسئله را تحقیق کنیم که در جامعه کدام گروه آدمان بیشتر عصبانی میشوند. میگویند که بانوان نسبت مردان در دنیا بیشتر به همین حالت دچار میشوند. چرا؟ شاید این از آن سبب است که بانوان یک کمی احساساتی هستند و یا به واقعه رویدادهایی که در محیط به وقوع میپیوندد بیشتر توجه دارند. چی باید کرد که بر ضد عصبانیت مبارزه برد و یا عموماً بر همین حالت مبارزه بردن لازم است یا نه؟ میگویند که سرچشمه تمام بیماری ها عصب است. وقتی که سیستم عصب معتدل نیست، انسان ها بیشتر وقت خود را اداره کردن نمی توانند. همین احساس ناراحتی و خشم سبب می شود که مغز سر انسان درست کار نکند. رژه خوراک ویران شود. انسان ها احساس بیخوابی نمایند که این آهسته آهسته جسم را ضعیف نموده به بیماری های گوناگون مبتلا می گرداند. ба мисли бемориҳои фишорбаландӣ, бемориҳои сактаи дил, ё ин ки мегӯянд стенокардияи бемориҳои ишемикии дил гирифтор шуда метавонанд, ба бемории системаи ҷоғар, бемориҳои фишорбаландӣ оқибат метавонад ба сактаи гардиши вайроншавии хун дар майнаи сар гирифтор шуда метавонад ки ҳозир бениҳоят ҳамин беморӣ дар системаи бемориҳои асаб дида мешавад, зиёд дида мешавад. чаро мо асабӣ мешавем? чӣ омилҳое боис мешавад ки инсонҳо худро нороҳат ҳис кунанду ба асабхастагӣ дучор шаванд? мегӯянд ки 4 омиле аст ки инсонҳоро водор мекунад ки асабӣ шаванд. якум омилҳои биологӣ, дуюм омилҳои иқтисодӣ, сеюм омилҳои иҷтимоӣ ва чорум омилҳои психологӣ. агар мо ба омилҳои биологиро шарҳ диҳем, масалан мебинем ки вақти шахс ҳамон талаботҳои мисол худи биологии шахс қонеъ намегардад. вақте ки ҳамон талаботҳои биологӣ қонеъ нагашт, метавон гуфт ки чи аст шахс ба ҳолати асабоният гирифтор мешавад. мо метавонем як мисоли оддӣ биоварем, ҳамин худи гурусна мондан. вақте ки шахс талабот ба хӯрок дорад, лекин имконияти қонеъ гаштани ҳамин масъаларо надорад. ин ҷанба метавонад ки чӣ кунад, шахсро ба ҳолати асабоният бурда бирасонад. ё дигарашро гӯем ҷанбаҳои иқтисодӣ. масалан мешавад ҳолате ки шахс ҳамон аз ҷиҳати иқтисодӣ ягон танқисӣ мекашад. масалан сар аз хона берун мебарояд ва барои ягон дарёфти мисол ризқи рӯзӣ дар ягон ҷо кору фаъолият менамояд. лекин маблағе ки ба даст меоварад, ҳамон маблағи ба даст омада чӣ ҳастанд? барои рӯзгузаронӣ камӣ менамояд. ин ҷанба ҳам метавонад ки чӣ кунад? аз ҷиҳати иқтисодӣ шахсро ба ҳолати асабоният бурда бирасонад. ки ин боис мешавад ки чӣ аст? шахс бо атрофиён доим ба ихтилофҳои гуногун рӯбарӯ мегардад. ва мо агар ба ҷанбаҳои худи ҳамин иҷтимоӣ назар афканем, мисол гирем, мешавад ҳолатҳое ки шахс дар ягон ҷо кору фаъолият менамояд, лекин худи ҳамон кору фаъолияти ӯ ба худи шахс маъқул нест, писанд нест. яъне писанд набудани худи ҳамон фаъолият метавонад чӣ? худи шахсро ба ҳолати асабоният гирифтор кунад. ва баъдан мо агар назар афканем ба худи ҳамин ҷанбаҳои психологии худи ҳамин ҳолати асабоният, чунин аст ки мешавад ҳолатҳое ки худи ҳамин ташвишҳои гуногун ё ки стрессорҳои гуногун чӣ аст? шахсро ба ҳолати худи асабоният бурда мерасонад. масалан мегӯянд ки вақте ки шахс дар ҳолати
اضطرابناکی قرار گرفت چی است میتواند که خود اضطرابناکی شخص را به حالت عصبانیت گرفتار کند. یعنی شخص مثال میبینه میگوید که ما بدو فلان کار خیلی نشود، ما بدو فلان کار نشود، گفته چی است با همین فکرها خود را به تشویش میاندازد و همین اضطراب و تشویش های خود همون شخص است که چی است شخص به حالت عصبانیت گرفتار می شود. میگویند که بیماری های عصب خستگی به شمول بیماری های تشویش آور سیاره زمین تبدیل یافته است. بیشتری به آن نظرند که دسترسی مردم به اطلاعات، حادثه های گوناگون گرد و اطراف، زیاد شدن تکنولوژی و بیشتر شدن این بیماری در دنیا باعث شده است. در انسان ها بغیر از اون که عصب خستگی، عصب ضعیفی، حالت های سیوسیدلی هم پیدا شدند که جوان ها خود رو اداره کردن نمیتوانند و بعد حالت روحی ممکن گفتن بسیار زیاد شدن. آنها با ما مراجعت میکنن، ما چقدر میتوانیم حد امکان با آنها کمک میرسونیم، حرکت میکنیم که از این حالت آنها برآیند. баъзан касбҳое ҳастанд ки бо ҳиссиёт кор мекунанд. масалан мо рӯзноманигорон дар кори эҷодии худ бисёр ҳолатҳо асабонӣ мешавем. ҳатто ба кӯчактарин ҳолатҳое во мехӯрем ки дар ҳамон ҳолат худро идора карда наметавонем, ҳиссиётамонро идора карда наметавонем. با این همه عصبانیت، با این همه خشم، ما حقوق نداریم که در رو برای دستگاه نواربرداری همین احساس خود را بیان کنیم. وقتی که همین دستگاه فعال می شود در حال باید ما بخندیم. میگویند که به این حالت بیشتر ایجادکاران گرفتار می شوند. هر یک حادثه عادی می تواند در حال آنها را عصبی کند. چرا این گونه است؟ ایجادکارا به نظر ما بیشتر احساسیان و با هر موضوعی که مثلا روبرو میشوند یا به هر زد و خورد روزمره که گرفتار میشوند، از بس که احساس زیاد دارن به نظر من بیشتر عصبی و ناراحت این چیزا میشوند. ولی در کار ایجادکارا عصبی شدن، ناراحت بدن یک بخشی از کارشونه به فکرم، یک بخشی از کاری طبیعی. بازم به فکر ما عصبی شدن یا ناراحت شدن، همین که مثلا حساسیت زیاد دارن مردم ایجادکار، به نظر ما وابسته به سن سالم هست. مثلا یک نفری که 60 ساله دارد یک تصمیم دیگه میگیرد، یک کسی که 40 ساله، یک نفری که 30 ساله. اما یک ذره همون تجربه که ما داریم، مخصوصا ما تلاش میکنیم که وقتی عصبی هستم تصمیم نگیرم، چی مثلا در فیلم برداری باشه، چی در زندگی روزمره مثلا خودم باشه، زندگی شخصی. میشود با یک نفر دعوا کرد، با یک همکار، با یک دوست، با یک رفیق، با یک هنرمند. ما تلاش میکنیم که همون لحظه تصمیم نگیرم، بعد از چند ساعت تصمیم بگیرم. مثلا بعد از 3 ساعت اگر هنوز هم همون تصمیمی که همون لحظه گرفته بودم در اندیشش باشم، همون تصمیم میگیرم. اگر نه زیادی وقت از روی تجربه که دارم احساس میکنم که همون لحظه تصمیم گرفتن کاری غلطی است. حتی در زندگی شخصی هم بهتر است مثلا این با روزی با پس فردا پرتوی و بینی که پس فردا مثلا در یک آرامیش چی تصمیم میتونی بگیری. میگویند که حالت‌های عصبانی بیش از همه به خصوصیت‌های فردی شخص وابستگی کلان دارند، از جمله به تیپ مزاج انسان. مثال بینید که در خود آدم اصلا 4 تیپ مزاج است. یعنی مزاج سانگوینیکی است، خولریکی است، فلگماتیکی است و ملانخولیکی است. و چی از هر یک مزاج‌ها چی است به خود یک خصوصیت‌های خاص را دارا هستند. مثلا ما اگر نظر افکنیم به خود مزاج سانگوینیکی، نه سانگوینیک‌ها شخصانی هستند که نسبتاً شخصانی بولیدطب هستند و در این گونه شخصان ما قریب که عصبانیت را نسبتاً کمتر می‌بینیم.
ва баъдан боз ҳаст нафароне ки мисол гуфтем ки агар типи мизоҷи шахс холерик бошад, вақте ки типи мизоҷи шахс холерик бошад, метавон гуфт ки шахс нисбатан чи аз меъёр зиёд шахси асабонӣ аст. ва мебинем ки чи аст онҳо бо андак ягон ангезандаи ночиз метавон гуфт ки чи аст ба ҳолати асабоният гирифтор мешаванд. ин чи аст ҳамин гуна шахсон нисбатан шахсони мон асабонӣ ҳастанд. ё мисол гирем шахсони дигар гирем шахсони флегматик. ин гуна шахсон нисбатан шахсони болитатаб ҳастанд, ором табиат ҳастанд. ва метавон гуфт ки чи аст на ҳар гуна ангезандаҳои гуногун онҳоро ба ҳолати асабоният гирифтор мекунад. боз ҳаст шахсоне ки мизоҷашон меланхолик аст. ва ниҳоят ин нафароне ҳастанд ки нисбатан шахсони изтиробнок ҳастанд инҳо ҳам. ва метавон гуфт ки чи аст инҳо ҳам бо ангезандаҳои гуногун метавон ки чи аст инҳо ҳам тез ба ҳолати асабоният гирифтор шаванд. мегӯянд ки системаи асаб пеш аз ҳама дар батни модар шакл мегирад ва ин ҳолат ба равони модар алоқамандии зич дорад. вақте ки модар дар ҳолати нооромӣ бошад, системаи асаб метавонад аз ҳолати нормал берун шуда метавонад оқибат ин кӯдак ба ҳамин бемории асабхастагӣ, асабзаифӣ гирифтор шавад. барои ҳамин дар вақти батни модар будани инсон, модар чӣ қадар тавонад ки дар система дар ҳолати муҳити мӯътадил ба воя расонад ин тифлро. байни волидайн зану шавҳар бояд муносибати мӯътадил бошад. бо ин ҳама ҳолати асабонӣ пеш аз ҳама ба таҷриба, ақлу заковат, ҷаҳонбинӣ ва дониши инсон вобаста аст. ҳар чӣ қадар инсон заковати таҳлилӣ дошта бошад, ба ҳамон андоза метавонад худро дар ин ҳолат идора кунад ва асабҳои худро ором намояд. ма мебинем ки мисол нафароне ҳастанд ки нисбатан шахсони донишманд ҳастанд, шахсони босавод ҳастанд, бофарҳанг ҳастанд, лекин аз рӯи проблемаҳои гуногуни ҳаётӣ дар ҳолати асабоният қарор доранд. лекин мо бо онҳо сухан мегӯем, хари ки мо пайхаст намебарем ки чи онҳо дар ҳамин гуна ҳолат гирифтор шудагӣ ҳастанд. ва баъдан метавон гуфт ки вақте ки шахс доим худро ин ҳолати асабонияти худро доим дар ин ҳолат меафтад ва баъдан худро доим мисол идора менамояд, аз як ҷиҳати хуб аст. чунки чист атрофиён ба ҳамон ҳолати зарар намебинанд. ва баъдан дигарш ин ки бояд шахс коре кунад ки худи ҳамон ҳолати асабонияти худро аз худ бояд дур кунад. чунки вақто ки шахс ҳамин проблемаҳои гуногунро дар худ нигоҳ дошт ва баъдан чи ҳастанд вақте ба берун набаровард, метавон гуфт ки чи аст ин ҷанба ба худи психикаи шахс як таъсири манфии хосро бирасонад. аз ҳамин ҷиҳат мебояд ки вақто ки шахс дар ҳолати асабоният қарор мегирад, коре кунад, ҷое ёбад ки чӣ кунад худи ҳамон ҳолати худро ба берун бароварад. гоҳе волидон фарзанди худро зиёд навозиш мекунанд, ҳама хоҳишҳои онро иҷро менамоянд. оё ин гуна фарзандон ба муҳити беруна тобовар ҳастанд? чӣ хел мо мегӯем дар халқи эрка ҳастанд, дар падару модар. онҳоям бисёр нозукиҳои системаи асаб доранд. барои он ки онҳо дар хона одат карданд ба навозишу муҳаббати беандоза зиёди падару модар. вақте ки онҳо мераванд мактаб мехонанд ё ин ки дар боғчаҳо аз кӯдакӣ дар боғчаҳо тарбия мегиранд ё ин ки дар донишкадаҳои олӣ, онҳо баъзе муҳитҳое ки дар зиндагӣ дучор мешавад, онҳо омода нестанд ва системаи онҳо чунон нозик ҳастааст ки онҳо тез аз ҳамин ҳолати нормал метавонанд баромаданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки нисбат ба мардҳо занон бештар асабӣ мешаванд. чаро ин гуна аст? занҳо нисбатан ҳасоскор ҳастанд, нисбатан ҳасос ҳастанд ва ба ҳар як кори майдашуда бештар аҳамият метиҳанд. аслан мо нигоҳ кунем худ ҳамин мисол бинем ки худ ҳамин кадом омилҳо, кадом ангезандаҳо худ ҳамин дар шахс ҳолати стрессро ба вуҷуд меоварад.
ҳамон ангезандаҳои ногаҳоние ҳастанд ки шахс ҳамон чизро интизор набуд. масалан як мисол мешавад ки як шахс ҳамон ягон образҳои хомро дар мағзи сари худ меофараду ба ҳамон чиз то дараҷае бовар мекунад. масалан ҳолати изтироб. аз ҳамин сабаб аст ки чи аст бештар вақт чи занҳо ба ҳолати худи ҳамин асабоният доим гирифтор мешаванд. масалан мебинед ки мард дар кор аст, зан дар хона аст. зан телефон мекунад шавҳари худро, мебинад ки телефони шавҳараш банд аст. дар ҳол чи аст? дар ҳолати худи асабоният гирифтор мешавад. чун чи аст? пеш аз ҳама бигем ӯ дар ҳолати изтироб меафтад. оҳ, шавҳари ман бо кӣ гап мезанад, бо кӣ сухан мегӯяд гуфта. ва ҳамин гуна ташвишҳо аст ки чи аст худи занро бештар ба ҳолати худи ин асабоният гирифтор мекунад. гоҳе ҳолати асабонии як ё ду нафар метавонад ба атроф таъсири худро расонад. масалан бибинед ки вақте ки дар ҷомеа як нафару ду нафар асабонӣ аст, ҳамон асабонияти худро идора карда наметавонад. масалан вақте ки ман дар ҳолати асабоният ҳастам, ба кор меоям, ҳамон чи ҳастам, мо ягон нафар ягон чиз мегӯяд, ман дар ҳол чи аст ӯ нафарро таҳқир менамоям. дар ин замина чи аст ӯ нафарам асабонӣ мешавад. ва билохира мебинед ки чи аст ҳамин ҳолати асабоният аз кас ба каси дигар гузаштан мегирад. гуфтан мумкин аст ки мисол дар муддати кӯтоҳ худи як ҷомеа нисбатан дар ин ҳолати нисбатан бадхашмии муайян қарор мегиранд. бо ин ҳама чӣ роҳҳои ором кардани асаб вуҷуд дорад? чӣ гуна мо худро дар ҳолати асабониву нороҳатӣ идора намоем ва бо чӣ роҳе аз ин ҳолат берун шавем? ман фикр мекунам ки вобаста ба ҳамун мавзӯе ки асабӣ мешавӣ, чӣ мавзӯе ҳасте ки тра то ин ҳадде меёра ки асабӣ мешӣ, нороҳат мешӣ. ман фикр мекунам ки баъзан вақт дар танҳоӣ дод задан дар кор. ман фикр мекунам баъзан вақт самимона гирья кардан дар кор. ман фикр мекунам баъзан вақт мурданивор хандидан дар кор, ки ба қавли худата якам озод ва сабук бикунӣ. вагарна ба як мисли беморие дар вуҷудат ба фикри ман мемонад. аммо ин маънӣ ӯро надорад ки аз худ як шахси заиф бисозӣ. беҳтар аст ки баъд аз оне ки гирья мекунӣ, сабук мешавӣ, ба худат бигӯӣ ки ту як инсони қавӣ ҳастӣ, ту метавонӣ аз ин мушкилӣ ба хубӣ бибурӯӣ ва худата ба ин роҳҳо тасаллӣ бидӣ, дилтиӣ бикунӣ ва ҳамун шикастата қабул накунӣ. ва ё равоншиносон маслиҳати дигар медиҳанд. лозим аст ки дар ягон залҳои варзишӣ худро ба қайд гирифта ҳар бегоҳӣ рафта дар он ҷо тамрин намояд. ва вақте ки дар давоми рӯзи корӣ, вақте ки шахс дар худ ҳамон ҳолатҳои гуногун дар ӯ ба вуҷуд меояд ва баъдан шахс дар ҳолати асабоният гирифтор мешавад, чӣ ҳастанд? вақте ки шахс ба зал ворид шуда ва баъдан вақт тамрин менамояд, чӣ аст? бо ҳамон роҳ худи энергияи зиёдатӣ чи аст аз ӯ шахс берун мебарояд. ва ин як воситаи нисбатан хубе ҳаст ки чи аст? шахс нисбатан асабонияти шахс берун баромада, шахс дар як ҳолати мӯътадил қарор мегирад. бо ин ҳама зиндагӣ зебо аст, агар мо ба он бо нигоҳи нек бингарему ба ҳар каму беши он дода нашавем. асабҳои худро эҳтиёт кунед ва ба зиндагӣ бо муҳаббати дигар бингаред.